салом, як хабар. давоми 3 рӯзи баъди, яъне аз 8 то 10 май баъзе минтақаҳои тоҷикистонро тӯфони чангу ғубор фаро мепешад. аз агентии обу ҳавошиносӣ хабар доданд ки ғубори шиддатнок дар баъзе минтақаҳо пешгӯӣ гардида дар навоҳии ҷанубу шимолӣ базиши шамол аз 15 то ба 20 метр дар сония мерасад. чангу ғубор ва ҳавои ғуборолуд метавонад ба сиҳати аҳолӣ таъсири манфӣ бирасонад. аз ҷумла бемориҳои роҳҳои нафас ва системаи дилу рагҳо дар ин давра шиддат меёбад. ба сокинон аз ҷумла кӯдакон, пиронсолон, занони ҳомиладор ва масъулияти суст дошта тавсия дода шудааст ки бе зарурат аз хона ба берун нараванд, аз ниқоб истифода намоянд, ҳаракати ҷисмониро дар берун аз хона камтар намоянд ва ҳамчунин безарурат тирезаи хонаро накушоянд. ҳангоми бад шудани вазъи саломатӣ фавран ба духтур муроҷиат кунед. хабару маълумоти бештарро дар телеграм-канали Азия Плюс мутолиа кунед.